Ассалому алайкум, тамошобинони азиз, хуш омадед ҳама каса ба канали мо. Имрӯз рӯзи шанбе, субҳи содиқати ҳамихе билинчик тайёр кардам. Азбаски Муҳаммад дар хонаи нағз мебинад. Саҳар кати имрӯз субҳонаи мо билинчик. Тамошобинони азиз, агар ба хотиртон боша, канали рецепти Зулайхо буд ку духтари тоҷик буд, бо забони эронӣ гап мезад. ҳамон Зулайхо бону каналашона удалит кардиян, хонавдагиашон иҷозат надодиян. Хулоса чӣ хеле ки удалит кардиян ва инстаграм кушодиян. Бисёр хоҳиш карданд ки подписчикотона гӯянд бисёр дӯстҳои беҳтарин аз канали шумо барои худам пайдо кардам ва намехоҳам ки анамон дӯстома аз даст битиҳам. Дар инстаграми ман подписатсия кунанд. Ман мақсад ҳунарҳои хидма, суханҳои хидма, бисёр амри маъруфҳои ширин мекард. Агар ба хотиртон боша, дар инстаграми моно мақсад мара даромада дастгирӣ кунанд. Инстаграмшона ссилкаша дар якум комментария закрепид мекунам. ҳатман дуроен Зулайхоҷона дастгирӣ кунед. Пешаки ба ҳаматон раҳмат. дӯстони азиз, як-ду рӯз шид ки дар хонаям ва ба ҳами пухтупаза, ба ҳами кӯдакаком авора. ҳазор раҳмати калон барои комментариёҳотон ки бениҳоят комментариё таъсирбахш менависен. имрӯз хостум камтар манту кунам ва камтар хонума кунам. Дар давоми рӯз иншааллоҳ якта пирога мекунам. Барои табақҳо бисёр савол кардем. Табақҳо тамошобинон фурӯшӣ нестай ва ман намедонам ки чанд сумишон харидагиай. Ай Тоҷикистон заказ кардем, овардиян. Инам хемарам намедонистем ки ин қадар табақҳо якиҷо меоям, якиҷо меорад. ҳайрон шудам вақте ки мошинашон фуровардан. бовар кунед тамошобинон, ҳамихе кӯдако силфаи сахтан, намедонам дига чӣ коршон кунам. ҳами табибиву тоҷикиву духтириву ҳама намуда кардестам шона ки тез соз шаванд. шавҳарам бошанд кати одам овардагиян охурҷа сохтестиян барои гӯспандора. чандта сохтиян, лекин ман ҳоли набиромадам, вақтам нест, айси тайёр мекунам. рӯзо бениҳоят калта ҳай кӯшиш мекунам намозома дар вақташ бихонам. айси намоза мехонӣ ки 1 соат нагузашта намози дигариш мешавад. айси мипухтупазу пасудашӯӣ бо кӯдако, бо Муҳаммад кати ҳар рӯз як вазифа метиҳам. маълимаи нав гирифтагимон вая тайёр мекунем. хулоса инами коро қати мо машғул ҳастем. алҳамдулиллоҳ саломати моро мепурсен, хадмсозам, сами главни дар толи сари кӯдако. ҳар рӯз хомшурбо мегӯям. гуфтам кӯдако дигар намехӯранд, намедонам дигар чӣ пазам. ҳайронам чӣ кор кунам, чӣ хел кунам, намедонам. бовар кунед беҳад кор бисёр. кӯдако аёси беҳад силфаи сахт, бовар кунед тамошобинон асабо монда мешудай. сад офарини он шахсоне ки мақсад кӯдакошон ҳама вақт мақсад як касал дорану ҳама вақт касаланд. ба худо сад офарини ана модарҷоно, худованд шифои комил тия фарзандакошона. тамошобинони азиз, бисёр навистем дар бораи табақҳо, чӣ хел кардан дар кор, равған кардан дар кор, намак кардан дар кор. лекин намаки бисёр надорам, мақсад ҳамаш дар намак бигирам. иншоаллоҳ ҳамаш дар равған молида, чапана монда, яктаги бақлашкои 5 литраи об ба фикрам дар болоҳошон монам, ҳамихе туғри меша. ҳаматон да ҳазор раҳмати калон барои советҳои додагитон, барое ки дар ватсапи ма бо мора мепурсен, барое ки бо дар ватсапи ма мара дилбардорӣ мекунен. ма гоҳ вақт ҳастай ҷавоб метиҳам, гоҳ вақт ҷавоб наметиҳам, лекин ҳамаша мехонам. ҳаматон дар раҳмат барои мефаҳмидагитон, барое ки дарди дили мара мефаҳмен, барое ки ситуатсияи мара мефаҳмен. ҳама тарафа бисёр миннатдор ҳастам. он суханҳое ки шумо менависен, бовар кунед, ҳамчун радной да, ҳамихе радной. ман ҳамаи шуморо қабул кардагиам. суханотона ҳамихел гӯё ки аз наздик шишта дар як лави дастархон бо шумо суҳбат кардистам. ҳамихел мехонаму суҳбат мекунам. ҳангоми наворкунӣ ҳамихе аз таҳти дил мегӯям миннатдорӣ мекунам. ҳазор раҳмат ки видеои моро дастгирӣ мекунен. якта апаҷонай хоҳарҷонай навистае ки иншоаллоҳ шумо зиқ нашавед. апаҷон, мо видеои шумо дастгирӣ мекунем. ай соли дигар шумо хутон бо пули дасти хутон мақсад хона гирифта мерен,
мақсад ба ягон квартира 1000 раҳмати калон. Вақте ки ҳамин комментарияро хондум, бовар кунед ҳамихе як оҳи дили сахт кашидам, ҳамихе харсан шидам, гуфтам 1000 раҳмат, ана мехед аз гирьёи шумо боша, иншолло ҳеҷ ҷаббор ана мегуфти хоҳарҷона апаҷона мешава. Худованд ҳамаи мо занҳоро ба орзуҳои дил мо бирасона, ба он орзуҳое ки мо мекунем, ҳамаи орзуҳомона ҷомаи амал пӯшона, ки мо занҳо бигем ба камакак меҳрубонӣ аллакай мо ҳазор маротиба бармегардонем ба ҳамаи мардакҳои ҳастад. Афсӯс ки бисёре аз мардҳо намефаҳманд меҳрубонии моро, чун як хизматгор қабул мекунанд, ба худшон намедонам чӣ хел ба худшон қабул мекунанд, леки хизматҳои мо занҳо аз таҳти дил, аз рӯи шариат, аз рӯи савоб, аз рӯи рӯзи қиёмат мона фикр карда, мақсад ҳамин хел фикр карда мо ҳурмат мекунем шавҳарора. баъд онҳо фикр мекунанд ки мо ҷои рафт надорем, ё ки мо тоқат кардем шитем ки моро дига мақсад ҳеҷ кас ба занӣ қабул намекунад, намедонам чӣ фикрҳо ба саршона меояд. лекин ман ба фикри ақидаи худам мехоҳам зиндагии ободи хидмат дошта бошам, мехоҳам фарзандон бо падари худшон бошанд, мехоҳам зиндагим ҳама вақт мақсад чӣ хеле боша набоша бо фарзанд, бо падару модари худ беҳтарин рӯзҳоро ба сар мебарам. барои ҳамин қадар ҳамин нервиҳои кӯдакҳои майда назада мо ҳамаи сахтии зиндагиро рӯи хотири фарзандон тоқат мекунем. ин ягон хизматгорӣ нест, ин ягон подавонӣ нест, ин ягон муҳтоҷӣ нест. алҳамдулиллоҳ як замонае ҳаст ки ҳама серу пурай ба фикри ақидаи ман, лекин мо анамин рӯи хотири фарзандон ҳамаша паси сар мекунем, ки ана ҳамон вақте ки падар аз сар медрояву фарзандак да қадам мерава, ой дадаҷон омадӣ гуфта achon мекуна. ана ҳамин манзара вақте ки ман мебинам, барои ман баста ҳамин хушбахтӣ, ман барои ҳамира ман хушбахтии худ меҳисобам. Он вақте ки фарзанди ман касал мешава, мақсад чӣ хеле ки падари худаш давида карда, ҳамин хела сад накунӣ ҷигар месӯза барои фарзанд. ой куҷо дард дора бачаҷон, духтарҷон гуфта мепурса, ягон падари дига, ягон мақсад модари бегона ва падари бегона ин хел намекунад. барои ҳамин қадр мардҳо бофаҳманд ки ҳамаи сабру тоқатҳои мо рӯи хотири фарзандонмон ҳаст, ки фарзандҳои мо дар оила хушбахт бошанд ва ана ҳамин сабру тоқати моро дида дар оянда онҳоро ҳам бономус бошанд, ба фарзандои худшон ай тарбияи зиндагӣ биомӯзанд. ана мехоҳед тамошобинони азиз, бисёри бад гап задам, лекин ҳар як сухане ки мегӯм ростӣ аз таҳти дил бо шумо ҳамихе чӣ хел бигӯм як суҳбати озод мекунам, аз таҳти дил мекунам. умедвор ҳастам ки шуморо маро мефаҳмед, умедвор ҳастам ки шумо маро мефаҳмед ки дар комментариҳо барои чӣ ҷавоб наметим, балки як хадам тоқа ҳастам, намедонам кадом сум бидавом чӣ кор кунам, аз кадом кор сар кунам ва намехоҳам ки комментариҳои шумо беҷавоб бимонад. барои ҳамиқа як дар ҳамин навор ҷавоб медиҳам. умедвор ҳастам ки рӯҳафтода намешавем, лекин ҳамаи комментариҳои шуморо ман мехонаму вақти ҳамин хондан миннатдорӣ, раҳмат мегӯям, ки ҳамихе подписчикои азиз бо ман ҳастен. ҳазор раҳмати Аллоҳ Худованд аз ҳар яки шумо розӣ бошад. дӯстони азиз, дар инҷа якта пироки бигем обичный пироки осон накардам. 4 дона тухма зардиш ай сафедиш ҷудо накарда, кати як пиёла шакар ба миксер задам, камакак хафш сафед кишид, як пиёлаи дига равған андохтаму як пиёлаи дига ҷурғот андохтам, хушкро карда омехташ кардам ва орда ҳамихе ба чашм, мақсад вақте ки ҳамиха меша мебардориву ранги чакраи обе ки мереза, анаму хел бояд сахтиш бошад. як раз рихли тилу, якта ванилин андохтум, баъдан дар форма ҳамихе бе ягон коғаз мондум. анамихе тайёр шид. тамошобинон, аҷоибот пирог омад, беҳад хушрӯ пухт, дар градуси 180 градус мондумаш дар муҳлати 15-20 минут, 20 минут хато накунам, анами 20 ё 25 минут дар пухт. дар ҳамин гармиш мегем сразу камакак сахарни пудраш кардам, бо вичам аҷоибот шуд, неким аҷоибот омад, ба дараҷаш омад. бигем вақте ки ҳамин сахарни пудра кардам, аллакай худ ҳамихе бигем ки ай мобайн сурохиҳо пайдо кард. баъдан бридимаш, дар лайлиҳо гирифтимаш,
бинеда чӣ хел мулоим омадагия. Тагиш ранги коржик пухтагия. Ҳами духовкам агар майдаҳа кам боша, ноҷинса кам боша, аҷоиб мепаза. Бисёр подписчико дар WhatsApp нависанд, суратчароӣ кардам. Подписчикомам ай ҳами ваё хариданд. Бисёр занҳо аз ҳамин духовкаи ман хариданд, лекин дар ҳақиқат пироги обични бигем ҳамхел чойкати мазза када баъди манту иншоалло ҷабор мо мехӯрем барои мо иштиёи таом, барои касоне ки хурдестиянд ба шумо низ ҳамчунин. рецептҳои мо осона кам бошад, лекин дар асл ба мазза ҳай. Ана манту хонумаи морам тайёр шид. Аллакай ман барои меҳмону барои шавҳарам бардоштум. Кам кам ай бигем ай хонумаву кам кам ай манту бо ҷурғоти домашнӣ бо беҳад ба мазза. Тамошобино беҳад манту хушромад, ба хамиршам беҳад тӯнакаки хушрӯи приятни омада. Тамошобино тухм надоштум, шавҳарам гуфтам тухм биёранд. Рости дар магазин тухм мефурӯшанд, 10таш 90 рубла, намиқаяй май даҳакия. Та ман бигем дуташ як тухми калон мешавада. 100 дона тухм овардиянд ма. Ҳамин фирмаи намедонам чӣ хели фирма ҳай, беҳад тухмош калон калони хушрӯай. Мада маҳқулай ҳами 3 ташкати якта пироги фасон мекунӣ. 2 таша мақсад бирён мекунӣ, мехӯрӣ, сер мешӣ. Ана тухмои магазини пеши хонамон ба дараҷаш майдаҳакан. Ситаҳанку ҳамхалино. 1 сол пеш бигем тамошобино, ма беҳад тухм фурӯшӣ номӣ будам дар қишлоқ. 112 марғ доштем, 12 дига марғовӣ доштем. Ҳамашон нисушка буданд. Дар як рӯз ма 70 тухм мегирифтам. Дар як рӯз 70 дона тухм мегирифтам. Беҳад клиентам бисёр буд. 10 таша 60 рубл мефурӯхтам. Лекин дар иҷа тухми хонагӣ дар қишлоқ мо беҳад қиматая. 80 рублӣ мефурӯшанд. Аку ҳози зимистона ки дар магазин қиматаган дар магазин 40-50 сум мешавад 10 таш тухмои магазиния. Лекин тухми хонагӣ ҳама вақт қиматай. беҳад клиент бисёр доштум, фақат 200 мефурӯхтем. Да бисёри ҳамхе капилка ҷамъ мекардам. Ман хурсанд мештем ки аку ман пул дорум гуфта. Чӣ хел аку бо пули худ ман ҷамъ кардагим, ҳам хе хурсанд будам. Ягомчи мегирифтам, ба таъби дилам пул ҷамъ мекардам. Лекин беҳад тухми хушрӯ мефурӯхтам. Номерома навистагӣ будам, қатъи номам дар дари магазинмон часпондагӣ будам. занг мезаданд, Саида яйцо ест, мегуфтанд ест, мегуфтам хурсанд мештем. Инем хали ачи кора зимистониё ҷамъ мекардам, тобистоно мхивай мекардам, тухмомам мешуштум, қоқ мекардам, бо яки ягонташ чиркин мешид, мешуштум, қоқ мекардам, дар коробкаҳо мезадам, мефурӯхтам. хай соли гузашта, тобистони гузашта чӣ хеле ки диден, қатъитон будам. Марғ овардан, хурӯз овардан, хулоса набуд тухм, якта нимта як дuna ҳамеҳо ба харидату ҳозира. Баъд прайник овардиянд. Прайника дар оилаи мо кӯдако шавҳарам беҳад нағз мебинанд. Ман уқа дӯстдори прайник нестам. Ба хлеб гирифтиянд, нон буду, бо хлеб гирифтиянд. Хлеби свежи овардиянд, гирифтиянд. ха инам хе камтар дар бораи тухм гап задам, барои ҳамиқа ягон ҷои изош нест. Бисёри шахсо занг мезананд дар бораи кори фаберлик мепурсанд. изо мекашам, ман мехоҳам ҳеҷ ка нафаҳма, ҳамихе пинҳонӣ кор кунам. Ягон ҷои изош нест. Чӣ ҷои изоша? Ман шахсан ман худам фахр мекунам, якчи фурӯшам, якчи савдо кунам, якчи кор кунам, якчи меҳнат кунам. Беҳад нағз мебинам. Ира як шараф мебинам да. мақсад изо намебинам да. Дар вақташ ки савдогар калон шудагим, шояд айрӯи ҳамин омӯхта шудагим. мақсад мо мевагӣ мефурӯхтем, тарбуз, харбузам хеле дар бозорчаи майда, мақсад хеле савдо мекардем. Пеши хонамон дар бозорчаи майда буд. шояд ай ҳамин сабаб ман уже бигем ки ҳамин чиз барои ман касаба шудагида. мақсад дӯст медорам ки ҳамхе меҳнат када, савдо када, ҳамихе мақсад ягон маблағе ба даст биёрам. ҳамин маблағи худ ман чунон ба баракаи тамошобино, ҳар вақте ки ҳамин худат кор мекунӣ, ягон пул кор мекунӣ ку ҳамун пул ба баракатай дар назарат наметова. Як сифрай дар назари ман ҳамин пул як сифр метова. Намегумш ки пулай 1000 сум, 2000, мақсад ҳамин хеле сифр метова дар назари ман. ҳай худованд ҳамаи моро дар паноҳи худаш нигоҳбон бошад ва ҳамаи моро ҳамеша бо сабр бигардонад аз зиндагӣ ва ҳам
пеш аз ҳама хушбахт мо бигардона, ки ҳамаи и пулу молу чизи дунё дар пеши бахт ҳеч. Ами одам бахт ки надошта бошад, масалан ҳеч яй дар назар саломатӣ, бахт ва фарзандони солиҳа. фарзандам дар зиндагӣ меваи ширин, ай роли муҳима мебозад. Бо ай бахтам бо ширинтар фарзанд мешавад, ки масалан бахт и бахти худат шахсӣ мешавад. шахсира худ бахта тоқат мекунӣ, лекин бо фарзанд ку ами лахти ҷигар меган, як почаша як нохунаш дар накунад, ки бо и сӯзишаш беҳад бисёр айда намехоҳӣ дарди нохуни фарзанд табинӣ. ба дарди худат ба ҳар ҳол тоқат мекунӣ, тоқатоварай. лекин ами фарзанд намедонам, дар назари ман беҳад дардаш сахт айда. худованд ҳамаи фарзандои он шахсоне ки бемор ҳастанд шифои комил бигардона, ва ҳама он шахсоне ки бефарзанд ҳастанд худованд аз ин меваи ширини биҳишт онҳоро бархурдор бигардона. Омин.